Бародаро, шумо барои чӣ як чиза нодида, як чиза нофаҳмида менависонем, ки ними сумша додем, сумша надодем, бурден, угрожать карден, ихел карден? Ҳама мардакитон куҷода чизира намедонен? Баъзе дами баъзе ҳамин номардот ҳамин чизоро менависонен. Ё ки нами кали клитр хидшан, ки ними сума бурдан додан, ита кардан, ута кардан. Тамошо кунен. 2 миллиону 200 зинда қабул кардӣ, 600 000 дар картаи ҳамга гузарондам, я добте, тамом, Аллоҳ. Омин. Худо ҳамин барои корҳои дар ҳамин бари дигар боше. Аллоҳу акбар. Гирифтем. Ҳама 100%. Ҳама 100%. Мо мегӯем, ки дуои ака ҳазрат буд, ҳаматон ҷамъ шиде. Шумо шоҳиди зиндаем, ки даҳҳо бор, даҳҳо бор ин таҳматҳо ба сари анами бародартона омад. Яки бародартон чӣ кор кард? Сабр кард. Ами хел буд, шумо да биромад, по факту гап зад. Як ҷавонмард, як мардак ёфт нашид, ки бига, ки биё иҷа, ма қайта гап мезанам, ина ту дар куҷои, ту инами хеле ҳаромхӯрӣ. Якта ёфт шид? Шумо зря дашном ҳақорат карден, зря, просто дила сиёҳ карден да. Аз пишти ки? Аз пишти як даюс, аз пишти як кунтии миханас. Ҳай ҳай, бародаро, даҳҳо бор, даҳҳо бор болои ма ин таҳматҳо омаданд. Шумо ҳамун бародарое нестен, ки дар бари ма биден, гуфтен, ки сабр ки, бобои лангари биброра, шумо ждать ат мекунем. Ҳамин хел буд. Имрӯз отчёт соати 7 ровно дар канали Бобоҷон 88 меброяд. Ба чӣ хотир, бародаро? Барое ки адвокат ма нанимать кардагӣ нестам, сума ма расход кардагӣ нестам. Бародари азиз, ма просто ҳамун дурунда сумшона ҷамъ карги додагӣ, худшон кор кардагиянд. Хоб, бародари азиз, метавонем, ки имрӯз тамошош кунем. Хоб, бародарое, ки аз пишти як бадбахти ҳароми даюс шумо маро дашном ҳақорат карден, аз пишти як кали фучфуч, як кали клитер шумо имрӯз хестен, маро ҳақорат карден, ҳазор раҳмат, бародарои азиз. Яки фуромӯш накунем, бародарое, ки дашном ҳақорат карден, анаик дили мада мондагия. Фуромӯш накунем, бародари азиз, барои падари ма чӣ гуноҳ дошт, модари ма чӣ гуноҳ дошт? Баъзан беномусоид, баъзан ҳаромзодоид будем, ки субҳоналло, аз гудак ҳақорат мекунед шумо. Ман намедонам, шумо аз кадом тоифаен, намедонам. Аммо қаттон мегӯм, ки шахсоне, ки ҳақорат мекунен, Аллоҳи меҳрубон ҳидоятон кунад, ки лоиқи ҳидоят набошен, Худованд хор залилтон бигардонад. Аз пишти ки даюсое, ки фитна андохтан, ҳамиё метонистанд биёянд, аз пеш бигӯянд, ки ку ҳами сум дакҷо расход шида, чӣ хеле шида. Барои чӣ? Барое ки надоранд, ҳамун ҷуръата надоранд. Бародарои азиз, медонед барои чӣ? Барое ки ё барои каналшон, ё барои каналшона хезондан ку, субҳоналло, бахилӣ аз даст нарава гуфта, ҳами гури бахил тангай. Ҳами бахила ку ҳам гурш тангай, ҳам ниятш бадай. Бадбахт ҳами ҳар коре мекунад, ки болои сари тоҷик як проблема не, як проблема биёяд. Нигаҳ кунед, ки шумо аз пишти як даюс хестен, чӣ қадар мара дашном ҳақорат кардем аз пишти як даюс. Э, бародаро, ҳай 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 ҳай, видеора. Бародарои азиз, бахшиши зиёд, узри зиёд мехоҳам аз шумо, бародарҷоно, барои як минут вақтро нагирифтан. Кадомед, ки мехоҳен ҳиҷома бирен, ҳиҷомаи бепул. Оле шумо мегӯен: «Оҳ, ин чӣ хеле бепул боша?» Бародаро, ҳиҷомаи снати, бале, бепулай. Ин ай номерда занг мезанем, бародарҷоно, шифо фармо, бародари хидмоне, алҳамдулилло, мезанен, мерен, ҳиҷоматон мекунад. Ҳамун душмон мекардиётонам бирен, ова бизанен, бирен. Хоб, бародарои азиз, бародарое, ки яъне ки ма масъалаи граница ш намемон, бепарво, ягон майда сомневаться накунед, ҷавобгариш дар калаи хидмай. Ҳар як шама менависонам, ки барои чие, барои чӣ нест. Хоб, бародарое, ки мехоҳед мусфеди падара, кампири очара ҳаҷ роҳӣ кунед, ба боварӣ калон, бародарҷоно, бародар тӯли чандин сол мешава, алҳамдулилло, ки хизмат кардесай, метонем, ки зангш бизанем. Ҳаҷи умра, ҳаҷи фарзӣ, алҳамдулилло, ки сар шидай, метонен занг бизанен, ҷора занять кунен, бизанен, бирен. Дар беҳтарин гостиницаҳо, яъне ки қарор дорад, бародари азиз. Худо кунад, насиб боша, бародари азиз, хидмани иншааллоҳ ҳаҷ раҳким, хонаи Худо иншоалло мерем. Худованд ҳар як тайморо ба уҷаб расонад. Ман номерошона мемонам, ай ҳаҷша ҳаҷ менависонам, ай ҳиҷомаша шифофармо менависонам, яъне ки, бародарҷоно, ай авиакассаш авиакасса, ай границаш граница. Шерои нар, Алло баракатон та, ки шумо маро бовар мекунен. Ма дигар гапто надорам, не ки ҳамин видеора лайк монен, дастгирӣ кунен, конкретно шербачаҳо бихеза. Худо нигаҳбонтон бошад. Бародарои азиз, умедворем, ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастен. Бале, бародарои азиз, чӣ хеле ки аз обложка маълум аст, дар чӣ масъала суҳбат мекунем. Хоб, бародарои азиз, албатта ки мо як бор отчёт супоридем, но ноҷавонмардои биромадан дар иҷа дар ҳаққомон туҳмат кардан, яъне ки ҳаромхӯрмон гуфтан, дизмон гуфтан, тамоми суханҳоро гуфтан мон. Нигаҳ куненда, бародарои азиз, агар ман ҳаром хӯрда бошам ё ки ҳаром хӯрдеста бошам, эмха гаптон мегӯм, Аллоҳ мара дар лаънаташ гирифтор кунад. Не ки шахсиятҳое ки дашному ҳақорат кардаин, шахсиятҳое ки дашном модар лезид кардем, ки модари ма шасолай кампиранд. Субҳоналлоҳ, баъзет модаротон ба ин синну сол омадагӣ нестай. Падари ма, субҳоналлоҳ, ман ҳайронам, ки шумо чӣ хел совесть, виҷдони шумо мегирад, ки шумо фарзанд ҳақорат мекунед. Номуси мардакитон дар куҷо ҳай? Номуси мардакитон, ки ҳамоед, ки дашном мекунед. Фаромӯш накунед, бародарои азиз, ма хитоби ма ба шумое, ки душмон мекард, ё Аллоҳи меҳрубон ҳидоятон кунад, ки лоиқи ҳидоят набошен, Парвардигор Худованд хор залилтон бигардонад. И дуора фаромӯш накунед. И барои шумо душмончиёй, барои шумо модар надорен, шумо ба фикрам падар надорен. Субҳоналло, шумо тарбия надорен. Ман вақте ки дар интернет мебурам, як душмон мекунам, ай тамоми ҷо уже меқапанам, ай лично, ай семья, ай хона меқапанам, ки ту барои чӣ хеле суханҳои бад мегӯӣ, ту барои чӣ гапҳоро мегӯӣ? Барое ки ман тарбиям ҳамин хеле омагиай. Ӯид ки гап мезанӣ ва чиз мекунӣ, дашно мегӯӣ, бибро пас ай экран мара занг биза. Э бача, то биҷилакҳои под намемона, то биҷилакҳои под намемона. Ман на мулоям, на шайхам, на суфиям. Хоб, нигаҳ кунем, бародари азиз, дар фитна як кали, як кали клитор, як кали ҳаром, як кали оқи падар, як кали оқиндагинскен, як кали блад намедонам, биё фучфучш бигем, биё номша нагирем дига, як кали фучфуч, бля, як кали клитор фуч. Нигаҳ, хест нами 60% тоҷикаку против ма кард. Ай 60% тоҷика чанд қард мара занг задем, Аллоҳу аълам. Занг зад бошен, як 20 нафарат, я 30 нафарат занг загиен. Баъд остальныйш ки ҳо занг мезананд, узри зиёд, бахшиши зиёд, телефона ки надидем, телефона надидем. Не, бисёри баъд занг мезананд. Алҳамдулилло, ки гуфтем, ки бародарои азиз, масъала ҳамин хел масъалае, ки яъне ки ма нахӯрдам. Кадомеша ки фаҳмондагиам, фаҳмидагиай, кадомеш фаҳмидагӣ нестай, бо хушрӯ фаҳмондамеш, алҳамдулилло, ки фаҳмидагиай. Не ки ӯ шахсиятҳоед, ки дашному ҳақорат кардена, ҷуръате накарден занг бизанен. Ман шуморо мегӯм, ки Аллоҳ лаънатон кунад, агар ман хӯрда бошам, агар ман дуздида бошам, Аллоҳ маро лаънат кунад. Барои чӣ? Барое ки блогер, ҳозир блогерро, қасам ба номи Худо, иш ба иш бахилӣ мекунанд. Ҳамин мебинад, ки камтарик пеш рафтӣ, тамом, мезанад дар шонат, видеот мекуна, видеот мекуна. Нестен уровни ман, нестен, баъзет нестен уровни ман. Ман намекунамтон, видеото намекунам. Ман ин хеле мефурам, ки лоб на лоб қатим гап зане, ки қоқиртиқ канам бигирам. Ман ҳамин хел сағираем да, бародаро. Ҳамин як гизала мешам, агар бигзара, ай бани ягон қа бигзара, бо мефуромӯш мекунам, мегӯм, дилам да намегирам. Не ки ин рӯзҳое ки дашному ҳақорат мекунем, фуромӯш накунем, ки ҳар як чиз времяй дорад, савола ҷавоби худша дорад. Бародари азиз, фаромӯш накунем, бародаро, агар ки ман нахӯрда бошам, Аллоҳ шуморо лаънат кунад, не ки ман хӯрда бошам, Аллоҳ маро лаънат кунад. Фаҳмидем, бародарон? Шумо агар ма дастма дар болои китоби Қуръон мондум, ки шумо маро боварам накарден, ин дальше ш ку ҳамун Рустами Клитра бовар кунед. Подписчикои ҳамун бирен, ҳамун тараф бирен. Даже подписчикои худам биден, ки дашному ҳақоратам карден. Аз аввал дастгирӣ мекарден, ҳоло он ки чиза ҳақиқата намедонистен, хестен дашному ҳақоратам карден. Аз пишти ки аз пишти як Рустами оқибпадари валадизино. Э, субҳон алло, шумо ҳамира медонен, ки кунтияями. Медонен? Шумо аксариятат медонен. Якта. Деюмш ки и як одами наздиктарини наздиктариниш, ки номусшай, и бурда қимор додагӣ буд. Қимор да. Пас даюс, даюса, даюс. Шумо пушти як даюса гирифтем. Даюс кист? Даюс он шахсеро мегӯянд, ки дохили ҷаннат намешавад. Ҳарчанд ки намозу рӯзаву хайру саховат дошта бошад, дохили ҷаннат намешавад. Даюс. Бародарон, мара милло нагед, ман милло нестам. Ман на миллоям, на қориям, на суфиям, на мавлавиям, на эшонам. Ман ягон чиз нестам. Ман просто ранги шумо як бародари обычный. Ӯи душмонои шумо мекунем ку, ӯ душмонои шумо ҳичиай. Сад афсӯс, ки ман ҳамин эфирда наметонам. Ҳамин ягон гап мегум, ягон дашном кунам, агар сразу ай хона занг мезананд. Падар модар занг мезананд, ки ҳо хафат мекунем. Ҳо дод дод наметем. Ҳо бачам, эҳтиёт кун. Барои ҳам қадар ма кӯшиш мекунем, ки чтобы ҳамин гапи чапо набошад. Барои чӣ? Барое ки ман тарбиям ҳам хело магия. Алҳамдулилло, ман падар модар дорам. Не ки ӯ шахсиятҳое ки душмон мегӯен ку, бибро ин хеле паси экран ту мара занг бизава, ҳамин душмона бикунӣ, хеле ай пеш ё ки ай пеш биё. Э, худозада, бовар кун, ҳамин биҷилакҳои под намемона. Ҳамин биҷилакҳои подат ку намемона. Бовар мекунӣ? Сад афсӯс, ки саррама мегиранд. Алҳамдулилло, шукр мекунем, ки чунин падару модар дорам. Алҳамдулилло. Не ки гӯш кунен. Бародарое ки дар фитна даромаден, бародарое ки видео карден, блогерое ки видео карден, ҳаромхӯр гуфтен, намёк доден, сообщество заден, ким чӣ корҳои дигар карден. Ҳазор раҳмат. Агар сомневаться дошта бошен дар сбор, сборе ки гузаштагиай кушодагиам, ҳоло он ки шумо медонед, ки дар ин сбор ман ягон майда қуш набудам. Ман просто сума ҷамъ кам додамшон. Имрӯз дар канали Бобоҷон 88 соати 7 меброя, марҳамат, бидроен, отчёт учётона бигирен. Не ки аз рӯи тдониву худо, кадомед ки мардакен, мегӯен ки ман мардакам, мардакем. Ҳамин отчёт учёт ба ту вообще қаноат намекуна. Ҳамин отчёт учёт ту вообще бовар намекунӣ, бародари азиз. Ту агар мусалмон бошӣ, мусалмон бошӣ, бихез, бира дар корхонаш бишнонаш, бигӯ ки мара ай сар нав отчёте ки ман ба чишмон бибинам. Агар ҷавонмард бошен, ҳоло он ки хеле ҷавонмард кам дар камай, ки бихеза биёя ай пеш қатид гап зана. Очень камай. Шумо метавонед, ки аз муҷа тамошо кунед. Ин гапа гуфтем, бародарои азиз. Дар канали ма чӣ хеле ки шумо гуфтем, ки сума надодаен, хеле накарден, сум ҳамаш ина дальше ш мерава, марҳамат, сума тамошо кунен. Шумое ки блогерое ки сообщество заден, фитна андохтен, гап чап карден, ман шуморо мегӯм, ки ҳаёти колияро шумо сӯзонден. Анами ҳаёти колияра шумо сӯзонден, ки имрӯз ба ҳамуҷа маҳкам шуд, ӯ намеброяд. Мегӯянд, ки ҳо меброяд, не ки намеброяд, ӯ намеброяд. Ин чиз агар мешид, ман ҳамун замон мекардамаш. Барое ки ман гуфтам, ки бародаро, навор накунен, видео накунен. Бародаре ки ту мара тамошо мекунӣ, ба ақли ақл қати кор мекунӣ, мефаҳмем, шумо худтон медонед, ки байне ки вақте ки договор мерава қати сеҳарфҳо ва қати ҳамин чизҳо, вақте ки мегӯӣ биброрам, ин чиз як чизе ҳаста, ки секретный чизе, шумо медонед. Марҳамат, ина сум гуфтен, уна сум ҳисоб карданша бибинед. Падаре ки дӯстдорои колия бо шарофати шумо ана микор шид, ӯ намеброяд. Масъалаи сбор, ҳисобу ҳасадаш, адвоката чанд сум додан, дар куҷо расход кардан, чӣ кор кардагиян, Ҳамаша медурен, соати 7 дар канали Бобоҷон 88 мебинен, бародарои азиз. Не ки ман қартон мегум, э бародаро, ҳозир дидестам, яда шпингалети дигаш навор кардеста, гӯш кунен да. Мардаке най пеш биин гап занем. Мардаке най пеш гап занем, балабол вори балтад накунем. Ман шуморо просто балабол мегум, барое ки балаболен, уровни ман нестен. Хайп қапида гаштесен, ҳамин нигаҳтон мекунем, сурати мара мондава чахчах кесем. Ман намедонам чӣ гап зештен дар уҷа. Ҳамин ту надори ҷуръате ки биёи ай пеш бигӯй ки мара ҳамин отчёта ишон метем, ку ҳамҷа сум дар куҷо раст худ шидаге. Субҳоналло, надорен. Ҳамун тие ки меброи гап мезанӣ, на хита блогер мегирӣ, ту чӣ ба намеёй? Баъд, бародарои азиз, Рустами Кал, унау бангии дигаш, як бангии дигае ку дар бараш, ман номша фуромӯш кардам. Бинишай бини мада калон ин қадар номша фуромӯш, субҳоналло, дафш ки номш даже дар зубонам наёя. Пати бадбахти зинокора, унауша гӯш кун. Ту ма ина чанд бора тура гуфтестам, ту миёй Москва, ту миёй Москва. Ӯ бародаре ки пистолет хати заденаш, заден, гирифтем, бурден ҷангал да очаша занг зен, видео хати ишонаш додем ки 20 000 сомонати хелиш мекунем, бачата мекушем, ита мекунем, ута мекунем ку. Ту рано и поздно миёй Москва, рано и поздно Москва иншааллоҳ миёй, адаи кори каги ҷавоб мегӯй, фуромӯш накун. Масъалаи Кали Рустам, ҳамиё ҳардуш як ҷо будан, ҳа, бародарои азиз. Барои чӣ ҳарди ҳамиё ҳамин корра ташкил накардан, раст бародар гуфтанд? Барои чӣ ёзи биромада фитна андохтестанд? Барои чӣ ҳамин корра ташкил накардан, дар қабати бародаршон чих местанд? Барои чӣ? Барое ки таи коса нимкосае ҳаст, ҳамин хел ҳаст. Барои ҳам қадар, э мардуми сарбаланди тоҷикам, ман оправдать намекунам, боварам кунен, боварам мекунен, боварам накунен, ман ягон гаптон гуфтанӣ нестам, дигар ҳеҷ то намегӯм, барое ки ман ҳаққиам надорам ягон гаптон бигӯм. И тамошобинай не ки ҳамун қартон мегӯм ки аз Худо битарсен, дашном ҳақорат накунен. Ҳамвоед ки дашном ҳақорат мекунен, аз Худо битарсен. Рустами Кал, видеоҳои ту ака мебурояд, чӣ хел дразнить мекардӣ блогерора ку. Э блогеро, ман ҳайронам, чӣ ба намебуроен гап занен? Анаки ту фуромӯш накун, ту мумкин ки дигар Москва наёй, ту мумкин ки дигар Москва наёй, не ки ту фуромӯш накун ки даюс ту чӣ хел фитна андохтӣ. Видеоҳои ту анаки мебурояд ку, ман бибинамад ки ту дар ватани ма гаштестай, дар ватани ма хурда гаштестай ку, ман бибинамад ту чӣ гап мезанӣ дар иҷа. Видеота ман мемонам. Фитнагари ҳарром, ҷунуб, ҳаромзода, оқибпадар, даюс, беномус, баъд ту мебинӣ, фаҳмидӣ? Баъд ту мебинӣ. Бародарои азиз, Худованд ҳамата нигаҳбон боша, дар амони Аллоҳ бошен. Як бори дигар мегумтон ки дар канали Бобоҷон 88 соати 7 отчёт учёт меброя. Ба хотире ки, бародарои азиз, ман адвокат сум надодам, ман ягон каса сум надодам, просто ман сум ай кисаи худам бурдам, атаи Коляра додам. Инам қа мардакӣ кардам. Хай, Худо кунад ки ман айдасиву сума мегирам, уш проблемаи мае, мегирам шишоро бавнах. Дар ми кор қуш набудам, не ки омадам, мардакӣ кардам. Не ки шумо баъзан ноҷавонмардод мара бо душмону ҳақорат мекунед ки дар очад як шланси харида наметонӣ, дар отад як сланси харида наметонӣ. Ҳамвоед ки дашном ҳақорат мекунен, фикр кунен ки ман рафтам 1 800 000 гирифта бурда додагиам. Ин мардакӣ нестай? Вале баъзет мегӯянд, таъна мекунӣ. Таънаам шава, чӣ чизе шава, нашава, ман мардакима бировардам, ишону дистам ки баъзе курнамакат шумо бибинен ки э курнамако, шумотона ҳуй кунен ки шумо ай пишти кӣ гап зештен, ай пишти як палиди қиморбоз, як бародари тоҷики хитона. Ак ман намефурам ура дигар ягон чиш бугум да, як бародари тоҷики хитона, ӯ еврей, ӯ тоҷикам нест. Не ки ҳазор раҳмат ба шумо. Не, ина ҳамаша ҳисоб накун, нигоҳ кун, ҳисоб да бо қафиш ҳисоб кеста. Янга читай ничего страшного. Получается. Назад, назад. Вроде бы, да? Вроде бы. كيف اخرجهم؟ مبلغ استفاده خیلی همه آدم‌ها باوری هستن که نروند اصلا. اگه کم خنک زگه کوشش میکنیم سیران. Ангали, не, як ужина и свой манда хат моя дуа. Бадин кишо. Ай гушку. Гушку аке. Не, не, ама шоро баха. Ҳами дори авра. Бахли. Ҳами гудака ти савоб мегири. Ма фахри, ма я ужин ташкил кишона гина. Ҳами гудака бите савоб мегири гудако. Мо ужин кадаги ҳам гудако рабте? Не, не, и барои ужин. Не, не, да гудако бите савоб мегири. Кани ҳам гудако. Ҳамаш да гудако бите савоб мегири. Мо ужин кадаги. Всё, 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 всё. Вот эти какие-то непонятные. Ну давайте детям подарим. А? Что? Детям. Какой? Извините, это хорошо. Как хотите это ваш? Детям, этим. Я понял. Так, Тагои, як минут. Хват, Тагои, гирифти сума. Янга, Янга, можно? Один вопрос. С вашей согласия мы записывали, правильно? Да. Вы соглашение дали на съемку? Да. Ну, эта съемка... Сколько там? 2 миллиона 200. Правильно. Остались еще перевод микро. Что проблема? 2 миллиона 200. Так, получается 600 азор газ перевод мекняка. Тамом. Сейчас 600 тысяч перевод делает вам. Вот, с карты, ваша карта. Букшваш. Вы что хотите? Всегда надо на проверку 100 рублей отправлять. Зачем? Вот. Уйди! Я бургам кап. Не, это вот так сделай. Мне надо сфоткать. У меня сфоткать. Это штраф. Заходи онлайн в интернет. У меня нет онлайн. А, все, да? Янга? Пришла? Янга. 599 тысяч и еще 1000 рублей. 600 тысяч получил. Да? Нет у меня ничего. Тағаҷо, 2 миллиону 200 зинда қабул кардӣ, 600 ҳазор дар карта гузарондам. Я добте тамом. Аллоҳ. Худо ҳами барори корро дар ҳами бари дигар боше. Аллоҳ акбар. Гирифтем. Ҳама 100%. Ҳама 100%. Мо мегӯем дуои ака ҳазрат буд, ҳаматон ҷамъ шиде. Ина бачако, бачаи кулё.